сементали заводская. Бо қар рафтагия бародаро. Уже говӣ тайёр шудагия. Сементали элитая бародаро. Чиста кал. Беҳад моли ёвоша аҳли нағзайна аҳлишда. Синош ҳама қапе. Чӯчакҳои дароз дорад. Ма моли дарози фасона. 2 сола мешава. Нархиш 12,500 сомона. Бо муомила дорад камтара. گرفتگی آدم رحمت میگه گوی 30,000 گاو میشه انشالله.